ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷуманд. нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон маъзуратон мегардонем. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Жомарт Токаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. дар оғози суҳбат сарвари давлати мо президенти ҷумҳурии Қазоқистонро ба муносибати зодрӯзашон самимона табрик гуфта, ба ӯ дар татбиқи ҳадафу нақшаҳои барнафъи мардуми бародари Қазоқистон муайян кардаашон муваффақиятҳои бузург орзу намуданд. пешвои миллат ҷараёни инкишофи босуръати муносибатҳои ҳамкории Тоҷикистону Қазоқистонро ки ба туфайли талошҳои муштарак ба сатҳи шарикии стратегӣ ва ҳампаймонӣ расидаанд зикр карданд. ҳамзамон саҳми муҳими президенти Қазоқистон дар пешбурди пайвастаи ин раванд таъкид гардид. ҷонибҳо атрофи масъалаҳои алоҳидаи рӯзномаи байналмилалӣ ва минтақавӣ мубодилаи афкор анҷом дода, барномаи вохӯриҳои дар пеши истодаи дуҷониба ва бисёрҷонибаро дар сатҳи олӣ муҳокима намуданд. директори идории хазинаи байналмилалии асъор хонум Кристалина Георгиева оид ба рушди ҳамкориҳои Тоҷикистону хазинаи байналмилалии асъор андешаҳояшро чунин баён дошт. Я начну с того, чтобы поблагодарить президент, правительство и всех тех, с которыми мы здесь встречаемся для теплого приема. Это визит нашей команды очень своевременно. Почему? Потому что мы только что приняли новая программа для поддержки реформ Таджикистана, чтобы возможности правительства финансировать то, что необходимо для благоденствия народа, были улучшены, и инвестиционный климат Таджикистана тоже улучшился. Мне было исключительно интересно общаться с президентом. Президент Рахмон, очень глубоко думающий человек. То, что мы обсуждали, касает две темы. Во-первых, наша программа. Выполнение этой программы поможет Таджикистан побыстрее развивать свои экономики. И, кроме того, поможет привлечь иностранных инвесторов. Вторая тема, она связана. Таджикистан на сегодняшний день готов ускорить работу по очень важным проектам «Рагун». «Рагун» является огромнейшая возможность для развития не только экономики Таджикистана, но и экономика всего региона. И поскольку наша программа ориентирована к поддержке реформ, более прозрачное поведение правительства, чтобы народ знал, откуда денег приезжает, где они уезжают, это тоже помочь увеличить доверие инвесторов и ускорить финансирование этого проекта. У нас очень хорошие взаимоотношения. Они строятся на основе взаимного доверия. Наша команда работает серьезно по тому, чтобы определить, где места, где реформы могут лучше помочь развитию экономики. И мне кажется, что со стороны правительства есть очень сильный интерес к тому, что фундаментальные изменения, которые происходят здесь, они были сделаны с точки зрения людей страны. Я встретилась с женщинами, и правительства, из частного сектора, и то, что мне они говорили, было: страна меняется к лучшему. Мы, женщины, имеем более возможности участвовать в экономической жизни. Наше правительство, наш президент поддерживает этих изменений. Все, что здесь я вижу, мне очень радует, потому что Таджикистан сегодня
выглядеть настолько много лучше, чем когда я была здесь первый раз в середине 90-х годах. Я была здесь, тогда было, как вы хорошо знаете, время тяжелое, и Душанбе не выглядел как сегодня. Я рада для этих перемен и тоже очень рада, что мы, Международный валютный фонд, в состоянии поддерживать страны в процессе изменения тех условий работы, которые делают для частного сектора легче, и те, которые оттуда, таджики, и те, которые приезжают и вне страны, чтобы они могли создавать рабочие места. Экономика Таджикистана оказалась очень устойчивой. Как мы знаем, была пандемия, и все это ухудшило состояние экономики мира. В результате реформ, которые были приняты, рост на прошлый год 8,3%, инфляция снизилась на прошлый год 3,8%, резервы увеличились, долг понизился. То есть экономические показатели дают нам возможности определиться, что это экономика, которая двигается в правильном направлении. И нас это, конечно, очень радует. Талант таджиков впечатляющий. Я хочу пожелать людей здесь всего самого лучшего. идомаи ахбор. вақтҳои охир дигаргуншавии иқлим, обшавӣ, пиряхҳо ва биёбоншавӣ дар сайёраи замин бештар ба қайд гирифта мешавад. бо назардошти ҳамин, ҷомеаи ҷаҳон ба пешниҳоду ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти обу иқлим бештар таваҷҷӯҳ мекунад. вобаста ба ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон ва нақши роҳбари давлати мо дар ҳалли мушкилоти обу иқлим дар ҷаҳон яке аз расонаҳои бонуфузи Озарбойҷон матолиб ба таб расонидааст. Наврӯзшоҳ Азизулло гузориш медиҳад. Тоҷикистон ташаккули обҳо ва инкишофи ганҷҳо таҳти ҳамин унвон дар яке аз маҷалаҳои бонуфузи ҷумҳурии Озарбойҷон бо забони англисӣ мақола ба таб расидааст, ки фарогири ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи обу иқлим дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. Дар мақола гуфта шудааст, ки Тоҷикистон бо пешниҳод ва қабули як қатор қадномаҳо оид ба мавзӯи об, ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ дастгирӣ ёфтааст, мавқеъ меҳварӣ дар олам пайдо намудааст. соли байналмилалии оби тоза, 10 солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт солҳои 2005-2015, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 натиҷаи ҳамкории Тоҷикистон бо Созмони Милали Муттаҳид баҳогузорӣ шудааст. ҳамаи ин пешниҳоду ташаббусҳои роҳбари давлати моро ҷомеаи ҷаҳонӣ бо иттифоқи оро ҷонибдорӣ кардааст, ки аз обрӯ ва нуфузи рӯзафзуни Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ шаҳодат медиҳад. аҳамияти чорабиниҳое ки давоми солҳои охир дар шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони воломақоми созмону ташкилотҳои байналмилалию минтақавӣ ва роҳбарони давлатҳо баргузор шудааст, барои ҳаёти осудаи башарият ва ҳалли мушкилоти обу иқлим муҳим баҳогузорӣ шудааст. гуфта мешавад, ки ташаббусҳои Тоҷикистон ба татбиқи ҳадафҳои рушди ҳазорсола ва беҳбудии ҳаёти башарият нигаронида шудаанд. 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор пеш аз ҳама ба ташаккули платформаи васеъ ва тавсеяи муколамаи мунтазами бисёрҷониба дар мавзӯи об бо таваҷҷӯҳ ба амалҳои мушаххас нигаронида шудааст. бо ёдоварӣ аз ҳолати кунунии олам, норасои оби тозаи нӯшокӣ ва сироятёбии одамон аз он дар давлатҳои ҷаҳон, нақши Тоҷикистон барои амалишавии ҳадафу вазифаҳои 10 сола намунавӣ арзёбӣ шудааст. ҳамчунин дарҷ гардидааст, ки Тоҷикистон бо туфайли ташаббусу иқдомҳои худ дар мавриди истифодаи оқилонаи захираҳои об, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ногувори тағйирёбии иқлим таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти пешбурди барномаҳои глобалӣ мавқеъи пешсафиро соҳиб шудааст. инчунин дар ин маҷалаи ҷумҳурии Озарбойҷон бо забони англисӣ дар бораи имкониятҳои сайёҳӣ, мавзеъҳои таърихию фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳунармандии ниёгон ва эҳёи он маълумоти мукаммал пешниҳод шудааст.
дар ҷамоати шаҳраки заҳматободи ноҳияи восе корҳои созандагиву ободонӣ вусъат ёфта бунёди иншооти гуногун ҷараён дорад. ҳамин аст ки шаҳраки мазкур зебову назарабо гашта ба макони сайёҳӣ табдил ёфтааст. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. ноҳияи восеи вилояти Хатлон дар замони соҳиби истиқлолии мамлакат дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ фаъолияти соҳаҳои мухталиф, истеҳсолот ва созандагиву бунёдкориҳо ба пешравию дастовардҳои назаррас ноил шудааст. яке аз чунин дастовардҳои беназир вусъат ёфтани корҳои ободониву созандагиҳо дар ҳудуди собиқ ҷамоати деҳоти ба номи Абуабдуллоҳи Рудакӣ мебошад, ки дар натиҷа номи ҷамоати шаҳраки Заҳматободро гирифт. тибқи маълумотҳо маркази маъмурии шаҳрак айни ҳол масоҳати 310 гектарро ташкил дода 1313 хоҷагӣ ва дар маҷмӯъ 9868 нафар аҳолӣ дорад. ҷамоати мо ки солҳои пешин якчанд маротиба дар натиҷаи офатҳои табиӣ обхезӣ зарари калон дида буд, дар давраи соҳибсолорӣ бошад бо дастгирии пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба як шаҳраки зебо табдил ёфтааст. имрӯзҳо сатҳи зиндагии мардуми мо хубтару беҳтар шуда истодааст. марҳила ба марҳила дар натиҷаи амалисозии иқдомҳои созандаи ҳукумати мамлакат ва саҳмгузориҳои соҳибкорону сокинони маҳаллӣ ҷамоати шаҳраки Заҳматобод имрӯз ба гулистон табдил ёфтааст. баҳри ободу зебогардонии кӯчаву маҳал ва тозаву озода намудани атрофи идораву ташкилот, боғу гулгашт ва шафати роҳҳои пиёдагарду автомобилгард ҳар ҳафта аз ҷониби сокинон ҳашари дастҷамъонаи аксияи тозагии маҳал гузаронида мешавад. танҳо дар соли 2023 масофаи 12 километр роҳҳои маҳаллӣ мунфарш карда шуд, ки ҳоло роҳҳои ҳудуди маркази шаҳрак пурра асфалтпӯш ва чароғон гардидааст. ҳамчунин ҷиҳати созандагиҳо низ тадбирҳои шоиста амалӣ шудааст, ки ҳусни зоҳирии ин мавзеъро боз ҳам зебову назаррабо намудааст. инчунин ҷиҳати таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ дар ду нуқтаи ҳудуди шаҳрак чароғаки раҳнамои муосири рақамӣ насб шуда мунтазам фаъол мебошад. ҳоло дар маркази ҷамоати шаҳрак се боғи фарҳангӣ аз ҷумла мавзеи таърихии ҳавзи Қайнар, боғи ба номи Абуабдуллоҳи Рудакӣ ва боғи Парчам бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. ин муассисаҳои фарҳангӣ барои сайру фароғати сокинону меҳмонон ва ҷалби сайёҳон дорои беҳтарин имконият ва шароити зарурӣ мебошад. ҳамчунин барои қабули сайёҳони дохиливу хориҷӣ имкониятҳои муосир фароҳам оварда шуда, ба ҷуз аз мавзеъҳои таърихиву боғу гулгаштҳо, инчунин ду бинои меҳмонхонаи баландошиёна бо тарҳи муосири миллӣ бунёд шуда барои хизматрасонӣ омода мебошад. ҳамчунин баҳри хизматрасонии сифатноки тиббӣ ба аҳолӣ, ду маркази саломатӣ ва як беморхона дар маркази шаҳрак фаъолият менамояд. дар саҳни беморхона баҳри сайёҳату истироҳати беморону аёдаткунандагон фаввораҳои зебову рангоранг сохта шуда, инчунин роҳраҳои шафати он низ бо шинонидани гулҳои гуногунранги мавсимию доимӣ ва ниҳолони ороишӣ зиннат дода шудааст. ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ низ тадбирҳои шоиста давра ба давра амалӣ шуда, ба ин муносибат канори шоҳроҳи автомобилгард, кӯчаву маҳалла ва хиёбону гулгаштҳо шиору овезаҳои ҷашнӣ насб гардидааст, ки фазоро боз ҳам идона ҷилвагар мекунад. ин ҳама дастовардҳо ва пешравию шукуфоиҳо самараи истиқлолияти давлатӣ ва ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати мамлакат мебошад. имрӯз сокинони ҷамоати шаҳраки Заҳматобод бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии кишвар дар фазои амну суботи комил зиндагии осоишта дошта, баҳри боз ҳам ободиву шукуфоии ин гӯшаи ватан пайваста ташаббускор мебошанд. Олим Носирзода, Олими Мирзо, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Восе, Ахбор. идомаи ахбор. тибқи маълумот то 19 майи соли ҷорӣ ҳаво номусоид шуда, боридани борони бошиддат дар назар аст. муҳим аст ки сокинони мамлакат дар чунин рӯзҳо ба қоидаҳои бехатарӣ риоя намоянд ва ҳамаҷониба эҳтиёткор бошанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши Комрон Одиназода. طبق اطلاع متخصصان агентии обовошиносии мамлакат, рӯзҳои 16-19 майи соли ҷорӣ дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳии ҷумҳурӣ боридани борон дар назар аст. дар натиҷаи боришоти бошидат, мутахассисон болоравии сатҳи оби руду дарёҳо ва дар ин замина омадани селро аз эҳтимол дур намедонанд. дар асоси маълумот рӯзҳои 16 то 19 май дар ҷумҳурӣ вазъи обу ҳаво ноустувор пешгӯӣ шуда, боришоти борон дар назар аст. дар ин рӯзҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, баъзе ноҳияҳои вилояти Хатлон, Суғд ва шаҳру ноҳияҳои тобеи
ҷумҳурӣ тибқи маълумоти агентии обовошиносии мамлакат борони бо шиддат меборад. рӯзҳои 16-19 дар қисми зиёди ҷумҳурӣ ҳавои номусоид пешгӯӣ карда мешавад. боридани боришот дар қисми зиёди минтақаҳои ҷумҳурӣ аз эҳтимол дур нест ва инчунин дар қисмати ҷанубии вилояти хатлон сар задани чангу ғубор ва ҳаракат кардани он то шаҳри душанбе пешгӯӣ карда мешавад. шаби 17 ба 18 дар қисми зиёди минтақаҳои тобе марказ аз он ҷумла дар шаҳри душанбе, дар варзоб, дар шаҳри нав қаратоғ, турсунзода, инчунин дар ваҳдат, файзобод боридани боришотҳои шиддатнок дар сангвор, инчунин дар вилояти хатлон, дар данғара, куллоб, шамсиддин шоҳин, балҷувон, дашти ҷум, фархор ва инчунин дар шаҳри бохтар, дар ноҳияи хуросон, абдураҳмони ҷомӣ боридани боронҳои шиддатнок дар ноҳияи ёвон, инчунин дар вилояти суғ бошад, дар панҷакен, айнӣ, истарафшан, ноҳияи шаҳристон боридани боришотҳои шиддатнок пешгӯӣ карда мешаванд ва инчунин дар ғарби бадахшон, дар ванҷ, дар воз, рӯшон ва шаҳри хоруғ боридани боронҳои селӣ аз эҳтимол дур нестанд. бинобар ин дар ноҳияҳои номбаршуда боридани боронҳои селӣ, фаромадани селҳо пешгӯӣ карда мешаванд ва инчунин дар давраи боридани боришоти селӣ ҳарорати ҳаво дар қисми зиёди минтақаҳои доманакӯ паст хоҳад шуд. шиддат гирифтани шамол дар минтақаҳои ҷанубии вилояти хатлон, дар файзобод ва инчунин дар вилояти суғд пешгӯӣ карда мешавад ва эҳтимол аст ки аз 13 то 18 метр дар сония мевазад. дар ноҳияҳои алоҳида ба амал омадани раъду барқ ва боридани жола аз эҳтимол дур нест. дар робита ба ин кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз шаҳрвандон даъват ба амал меорад ки дар ин рӯзҳо эҳтиёткор бошанд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода бори дигар эҳтиромона ба диққате ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунанд, аҳолие ки дар онҷо иқомат мекунанд муроҷиат карда хоҳишманд аст. албатта бояд ки дар ин рӯзҳо аз роҳандозии корҳои саҳроӣ, баровардани чораҳои худ ба чорогоҳҳои кӯҳӣ, махсусан чорогоҳҳое ки дар назди обанборҳо ҳастанд, бояд ки худдорӣ кунанд. албатта бояд ки кӯдакони худро ба ин кор ҷалб накунанд. ғайр аз ин мо муроҷиати махсуси кумита ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш дар шоҳроҳҳои кӯҳӣ ба ронандагон аст. мо хоҳишмандем пеш аз баромадан ба сафар тариқи шоҳроҳи кӯҳии душанбе чаноб, душанбе хорух, душанбе рашт, лахш, ҷумҳурии қирғизистон дар мадди аввал бояд ки ронандагон оид ба вазъи роҳҳо, вазъи боду ҳаво маълумоти пурра ба даст оварда баъдан сафари худро таъриз намоянд. ва албатта бори дигар такрор мекунем ҷиҳати пешгирӣ намудани паёмадҳои сел ҳар як шаҳрванд бояд дар гирду атрофи хонаи истиқоматии худ он обанборҳое ки ҳастанд, он ҷойборҳое ки ҳастанд бояд ки аз хасу хошок тоза намоянд то ин ки аз паёмадҳо эмин бошад. дар баъзе минтақаҳои ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, вилоятҳои хатлон, суғд ва ғарби вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон офатҳои табиӣ бахусус омадани сел пешгӯӣ шуда, сатҳи дарёҳои ёхсӯ, қизилсӯ ва дарёҳои аз нишебиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои ҳисор ҷоришаванда баланд мешавад. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансият бошед.